сафари муҳоҷирони узбек аллакай ба Федератсияи Руссия оғоз гардидааст. дархостҳо барои қабули муҳоҷирони тоҷик ба ин кишвар ба хадамоти муҳоҷират ворид шудааст, аммо ҳанӯз хабаре аз сафари муҳоҷирони тоҷик нест. мақомоти ниҳод мегӯянд, ки аз корхонаву ташкилотҳое ки дархост барои қабули муҳоҷирон омадааст, бояд санҷида дақиқ карда шавад, ки оё корхонаҳои дархост фиристода расмӣ аст. баъди натиҷаи санҷишҳо ва боз шудани сарҳад, масъулини хадамот сокинонро метавонанд ба кишвари Федератсияи Руссия равон кунанд. дар ҳолати расман санҷидан ва фаъолияти ҳамин ширкатҳое ки ба онҳо эҳтиёҷи коргар ҳаст доранд, онҳоро санҷида ҷобаҷо кардан тариқи намояндагии агентии меҳнат ки дар вилоят низ фаъолият мекунад, намояндаги он ки дар бинои ҳамин агентии меҳнат фаъолияти меҳнатӣ мекунанд, ино ду нафар тариқи ана ҳамин агентии меҳнат ва агентии бо кортамикунӣ дар хориҷа фаъолияти онҳоро яъне ки ё ҷамъоварӣ кардан ё мушаккалона сафарбар кардани онҳоро ба роҳ мемонанд. аллакай аз ҷониби як ширкати Федератсияи Руссия ки дар Москав ва шаҳрҳои зертобаи Москав фаъолият мебарад, барои дархости муҳоҷирони тоҷик муроҷиатнома ирсол намудааст. дар он барои зиёда аз 1000 нафар муҳоҷирон ҷойи коре пешниҳод гардидааст. бояд гуфт, ки ин ширкат барои муҳоҷирони сохтмончӣ ниёз дорад. ман гуфта метавонам, ки дар муддати мана баъди соли нав мо ба аз ҳамин ширкати ООО Техстрой, яъне ки барои 1000 нафар кор таъмин кардан мактуби расмӣ ворид гардид. намуди фаъолиятҳошон ҳоли маълум нест, ба фикрам асосан эҳтиёҷ ба сохтмончиҳо доранд. ҳамин намуд мактуб ба роҳбарияти вазорат пешниҳод кардагӣ аст. ин ширкат вазорат мумкин тариқи анаҳами агентии бо кортаъминкунӣ хориҷаи масъала роҳандозӣ мекунад. дар ҳолате ки ба вилояти мо супориш барои омода кардан ва ё фиристодани шаҳрвандон мешавад, мо дар навбати худ албатта барои ба роҳ мондан ва муташаккилона ҷамъ намудани мутахассисоне ки эҳтиёҷи ҳамин кордиҳанда аст корбарӣ мекунем. сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд афзуд, ки ҳамаи сохторҳои мақомоти ба соҳаи муҳоҷират дахлдори кишвар дар Федератсияи Руссия фаъолият мебарад. корхонаҳое ки муроҷиат карданд дар ҳолати ба қайди вазорати меҳнат, муҳоҷират ва дигар сохторҳои дахлдору мақомотҳои қудратӣ аз қайд гузаштаанд, бо ҳамин корхонаҳо ҳамкории муштарак ба роҳ монда мешавад ва барои сафарбаркунии муҳоҷирон дархост ирсол карда метавонанд. ба гуфти ин ниҳод, дархост барои қабули муҳоҷирон ва теъдоди дархостшудагон то ба имрӯз хеле зиёд мебошад. он ширкате ки аз Узбекистон зиёда аз 7000 нафарро сафарбар намудааст, аз ин ширкат ба мақомоти муҳоҷирати кишвар низ дархост омадааст. ҳоло ҳамин мактуб хадамоти ҷумҳуривии вазорати меҳнат мавриди баррасӣ қарор додагӣ. агар корхонаҳо чӣ тавре ки қайд кардам расман фаъолият кунанд, яъне ки чӣ тавре ки мана 443 нафари ки шаҳрвандонро ба Иркутск сафарбар карданд, ки як паҳн шуд байни омма ба ҳама. ҳар рӯз мо ба маҳзани маълумоте ки дар раёсат аст ҳар рӯз муроҷиат мекунанд шаҳрвандон, ки барои чӣ маълума Иркутск рафтося. Иркутск албатта аз моҳи октябри соли 2020 ҳамин мактуби расмӣ бо имзои Голикова ворид шудагӣ. мақомотҳои қудратии Федератсияи Руссия ҳамин 443 нафар шаҳрвандоне ки қаблан дар муҳоҷират дар вилояти Иркутск кор кардагӣ буданд, фаъолияти меҳнатӣ кардагӣ буданд ва пеш аз пандемия дар ватани худ буданду баъд аз он рафта натавонистанд, рӯйхати умумӣ пешниҳод карда аз сохторҳо иҷозатномаи расмӣ гирифта ташкилоти ҷамъиятии ҳамватанони мо ки бо роҳбарии Маликшоев Муриват Раҳматович дар он ҷо фаъолият мекунанд, ҳамин рӯйхатҳоро омода карда ҳоло 170 нафарро сафарбар карданд. онҳо аллакай қаблан ки дар ҷойҳои кори худ медонистанд, бо ҷойҳои кори мавсимию доимӣ худ таъмин шуданд. ҳамчунин нишасти хабарии раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд дар як ҷоягии хадамоти муҳоҷират доир гардид, ки дар гузоришҳои минбаъда маълумот хоҳем дод. гузориши Сайид Мухтори Сайданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.